дар даврони соҳиб истиқлолии мамлакат намудҳои нави варзиш ба Тоҷикистон расид. Албатта рушду густариш ва равнақ ёфтани муосиртарин намуд ба таваҷҷуҳ ва муносибати ҷомеаи варзишпарвари кишварамон вобастагӣ дорад. Қаҳрамони навбатии барномаи Таҳмтан навраси варзишгару варзишдӯст ва бомаҳорат Ҷасурбек Хоҷаев мебошад, ки айни замон аз намуди пенчаксилат машқу тамрин менамояд. Гарчанде ки Федератсияи пенчаксилати Ҷумҳурии Тоҷикистон навтаъсис бошад ҳам, лекин ба худ дилбохтагони зиёд дорад. Ҷасурбек низ аз зумраи он варзишгарони наврас аст, ки имрӯз мехоҳад нозукиҳои пенчаксилатро омӯзад ва дар ҳаёти варзишгарии худ истифода барад. чун ҳамаи намудҳои варзиш бо ҳам алоқамандӣ доранд, ин навраси бомаҳорат ба муҳорибаҳои универсалӣ низ мароқи зиёд дорад. مرا پدرم بر این ورزش آورده است. من کوشش میکنم با در دیگر مسابقه ها جای اول گیرم. ҷасурбек 3 сол боз зери роҳбарии раиси Федератсияи пенчаксилати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлуба Каримова машқу тамрин менамояд. Мавсуф дар ин давра ба дастовардҳои зиёди варзишӣ ноил гардидааст. ба гуфти Ҷасурбек, машқу тамринҳои пайдарпай буд, ки ман пас аз 4 моҳи варзишгариям дар мусобиқаи аввалин, яъне дохили толорӣ ширкат варзида мақоми намоёнро ишғол намудам. ҳамин тавр шавқу ҳаваси ман ба варзиш зиёд гардид ва бо тавсеяи мураббӣ ман ширкаткунандаи мусобиқаи ноҳиявӣ гардидам. Ҷасурбек айни замон дар вақтҳои муносиб ба рафиқонаш омӯхтаҳои худро мефаҳмонад. Аксар вақт аз маҳорату вижагиҳои варзишиаш дигарон бархурдор мегарданд. ба ибораи дигар, мураббӣ кӯшиш мекунад, ки амалҳои варзишӣ маҳз аз ҷониби Ҷасурбек ба ҳамсолонаш нишон дода шавад. ҷасур ҳусули гӯштингаш бениҳоят хуб аст. ҳусули зарбазанӣ ба по, ба даст ва ҳусули гӯштингро бисёр ҳам хуб истифода бурд ва ба ҳусули гӯштинг тонист, ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирад. ҳамакнун имрӯз қаҳрамони барномаи мо дорандаи медалҳои мақомҳои якум ва дуюм, диплому ифтихорнома ва ҷоизаҳои варзишӣ мебошад. ин навраси варзишгар дар мусобиқаҳо кӯшиш менамояд, ки пайваста дар зинаҳои ифтихорӣ қарор гирад. маълум гардид, ки аксари ҷойҳои ишғол намудаш зинаҳои якум, дуюм ва сеюм мебошанд. Ҷасурбек талош менамояд, ки дар баробари солимиву интихоби тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба хазинаи шахсии худ медалу диплом ва дигар қадрдониҳои варзишии зиёдро ворид кунад. яъне ном бурда бо мақсад ва масъулияти хоса дар ҳар як мусобиқаи варзишӣ ширкат менамояд. Хоҷаев Ҷасурбек ин яке аз дӯстҳои мо мебошад, ки он аз мо ҳам хурдсол бошад ва бо мо ҳам машқ мекунад ва мубориза мебарад, ки хеле фаъол шавад, бо пештар аз мо фаъолтар шавад ва он бисёртар дар мусобиқаҳои берун аз кишвар мехоҳад ва баромад намояд. раиси Федератсияи пенчаксилати Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлуба Каримова иттилоъ дод, ки ин намуди варзиш дар кишвар аз соли 2019 рушд намуда истодааст, ки аллакай то ба имрӯз варзишгарони Федератсияи навтаъсис ба дастовардҳои зиёд ноил гардиданд. пенчаксилат номи умумии санъати муҳорибаи Индонезия ва Малайзия, ки ду бахши асосиро дар бар мегирад, ҷанг бидуни силоҳ ва мубориза бо силоҳ мебошад.
усулубҳои муосири пенчаксилат ба усулҳои ҷангӣ қабилаҳо ва халқҳои мухталиф сокинони Индонезия асос ёфтааст. тарҷумаи дақиқи ибораи пенчаксилат тағйироти моҳиронаи мавқеи бадан барои дифоъ, силат истифодаи ҷангии пенчак мебошад. мураббӣ дар баробари машқҳои дастаҷамона ҳамчунин бо Ҷасурбек соатҳои зиёд ба тамрин машғул мешавад. зеро навраси бомаҳорат Ҷасурбек аллакай зинаҳои поёниро тай намудаву берун аз ватан низ ҷоизадор гардидааст. аниқтараш Ҷасурбек Хоҷаев дар чемпионати ҷаҳон ки аз 8 то 12 декабри соли 2021 дар шаҳри Анталияи Туркия миёни наврасону ҷавонон аз намуди муҳорибаҳои универсалӣ сурат гирифт, ширкат варзида муваффақият ба даст овард. дар ин сабқати байналмилалӣ варзишгарони сину соли аз 12 то 35 сола дар вазнҳои аз 35 кило то ҷамъи 100 кило рӯи майдон баромаданд. Ҷасурбек ягона варзишгар аз Тоҷикистон буд дар сину соли 12-солаҳо дар вазни 35 кило бо ҳарифони худ аз Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Озарбойҷон қувваозмоӣ намуда ду мақоми аввал гирифт. тибқи иттилоъ дар ин чемпионат намояндагони 24 давлат ширкат варзиданд ва хушбахтона парчами кишвари мо низ миёни онҳо парафшон гардиду суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. Хоҷаев Ҷасурбек вазни 35 килограмм дар яъне ки лайт я намуди гӯштингириву ва муҳориба. Дар муҳориба ҳам ҷои аввал гирифт, дар яъне ки гӯштингириам 2 медали тилло ба ҷумҳурии Тоҷикистони мо овард. ман бори аввал аст ки дар ин мусобиқаи аз Тоҷикистон берун иштирок мекунам. рақибои ман аз давлати Қазоқистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон буданд. Хоҷаев Ҷасурбек аз ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки намояндагӣ кард, дар он ҷо баромад кард. байни ин давлатҳо тонист ки 2 медали тилло ба даст биёрад. Ба ҷумҳурии Тоҷикистони мо 2 медали тилло овард ки ин ифтихор аст. Хоҷаев Ҷасурбек аз ҳама хурдсол буд дар ин мусобиқа. яъне ки 12 сол дошт, 35 килограмм ҷои аввалро ишғол намуд ва 4 ҳарифи худ ғолиб омад. ба маҳорати варзишгарии Ҷасурбек рафиқонаш низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. аксари онҳо кӯшиш мекунанд ки бо ӯ дар як сатҳ бошанд. аз ин рӯ доимо бо мавсуф ба тамрингоҳ омада ба тамрину омӯзиш машғул мешаванд ва ба фаъолияти варзишгариаш баҳои баланд медиҳанд. зимни суҳбат аксари онҳо аз муносибати хуб ва ахлоқи намунавӣ доштани Ҷасурбек ёдовар шуданд. дар воқеъ таваҷҷӯҳи волидайн ва шароити арзандаи мусоид фароҳам овардани падару модар фарзандро хушахлоқу масъулиятшинос менамояд. қаҳрамони барномаи мо низ аз зумраи он нафаронест ки волидонаш ба фаъолияти варзишгарии ӯ таваҷҷӯҳи хоса доранд ва кӯшиш мекунанд ки фарзандашон варзишгари муваффақ гардад. ҳамроҳи Ҷасур дар як толори варзишӣ машқ мекунем. Ҷасур чи ба варзиши хеле шавқу ҳавас дорад. парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштааст. мо чи Ҷасур бо мо рафиқ аст. вай дар варзиш хеле
техникаш чи намоён соз мебошад. ва мо бисёр ифтихор мекунем ки имрӯз ҷавонони мо рӯ ба варзиш оварданд, тарзи ҳаёти солимро ба пеш мебаранд ва кӯшиш мекунанд ки номбардори миллату давлати мо бошанд ва хизмати худро ба ватану миллат, ба падару модар намоянд. гуфтанд ба маврид аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯзҳо баҳри солими ҷомеа ва рушду густариши тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шароити арзандаро фароҳам овардааст то наврасон чун Ҷасурбек Хоҷаев ба солимӣ машғул шаванд. ҳамакнун қаҳрамони барномаи мо бо мураббияш пеши худ мақсад гузоштанд то дар наздиктарин фурсат дар сабқатҳои дигари бурунмарзӣ иштирок карда бо ғолибият парчами кишварро баланд намоянду суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон садо диҳад. мо ба маҳорати варзишгари Навраз такя намуда ба фаъолияти минбаъдаи варзишиаш барор мехоҳем.